хона хонаи нав мебошад, ба даст таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардаги нест. ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 33-ум микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф чораҳаи ҷалҷам, аз ин тараф бошад мактаби Умари Хайём ва дар ин ҷо худи 33-ум микрорайон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар Мана Ҳамид маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ҳамин блок. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. даромадгоҳи хона, якум ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳамом, ҳоҷатхона, дуюм ҳуҷра, ошхона ва дар ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. хона се хонага мебошад бо масоҳати 102 метри квадратӣ дар 14-ум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. ба даст таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. 33-ум микрорайон. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, тарабхонаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. худи биноям бинои нав мебошад дӯстони азиз. бениҳоят як маҷмӯаи истиқоматии хуб аст. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. нархи хона бошад 999 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ҳозир бошад манзараеро нишон медиҳем ки аз тирезаи хона дида мешавад. бениҳоят манзараи зебо. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.